расман муҳорибаи унвонӣ дарвази нимёна байни чемпион Камаруддин Усман ва довталаб Леон Эдвардс рӯзи 20 август дар турнири UFC 278. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. Доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришумӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. топови ҷангвари UFC Дастин Порье гуфт ки барои чӣ визови Колби Ковингтонро қабул кард. гӯш кунед, ман нисбати ӯ бадбинӣ надорам, аммо ин шахс ба ман маъқул нест ва ман намехостам ки ин шахс дар номи ман ҳатто $1 кор кунад. ман ҳозир дар чунин ҳолат қарор дорам ки бояд охири солро интизор шавам ё ин ки муҳориба зидди ҷангварони дастрасбударо қабул кунам. ҳамчунин вариант буд ки барои якум рақами рейтинги вазни сабук шудан муҳориба гузаронам. Колби яке аз он ҷангварони дастрасбуда дар вазни нимёна буд. барои ҳамин ман фикр карда гуфтам ки чаро не? ин ҷавоб дар визови ӯ нест. ман аз принсипҳои худ даст намекашам ва намехоҳам ки ӯ аз пушти ман пул кор кунад. аммо агар ки ягон кас бо ман то охири сол ҷангидан нахоҳад ва ин ягона вариант боша, пас ман бояд ки ин муҳорибаро қабул кунам, гуфтааст Порье. дӯстон, ростӣ ман Дастин Порьеро намефаҳмам. дар вазни сабук ҷангварони берақиб зиёданд. масалан Грегор Гиллеспи, реванш бо Гейҷи, Бенил Дариуш, Тони Фергюсон. наход ки аз ҳамаи ин ҷангварҳо ягон тай онҳо розӣ нашаванд ки Порье зидди Ковингтон ҷангидан мехоҳад. Дастин Порье инсони хуб ва ҷангвари сахти вазни сабук аст, маҳз дар вазни сабук, ва ман фикр мекунам ки зидди Колби дар вазни нимёна ӯ шанси хеле кам дорад. дӯстон, чӣ гунае ки ҳамамон медонем варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев аллакай дар Амрико қарор дорад ва ӯ шаби гузашта аввалин тамрини худро гузаронд. ва дӯстон, аз ин тамринҳои Нурулло дида мешавад ки ӯ аллакай дар иваз шудани боду ҳаво, яъне акклиматизатсия одат кардааст, чунки дар вақти тамрин худро хуб ҳис карда истодааст. бисёри ҷангварҳои машҳур якчанд рӯз пеш аз муҳориба ба макони турнир меоянд, то ин ки дар боду ҳавои ҳамон макон одат кунанд. буданд ҳолатҳое ки ҷангварон мегуфтанд ки аз сабаби нагузаштани акклиматизатсия вазн кам карда натавонистанд ё ин ки баромади хуб нишон дода натавонистанд ва баъзеашон якчанд рӯз ҳатто тамрин карда натавонистанд. барои ҳамин дӯстон, акклиматизатсия чизи хеле муҳим аст ва мо чӣ гунае ки мебинем, Нурулло ба ин чиз хеле зуд одат кардааст. акнун ӯро омодагиҳои ҷиддӣ интизор аст. дӯстон, шумо аввалин муҳорибаи Нуруллоро дар Амрико дар кадом ташкилот дидан мехостен? ҳатман фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов пешниҳоди Тони Фергюсонро қабул кард ва ба ӯ чунин ҷавоб дод. Тони, ба ман идеяи оиди The Ultimate Fighter маъқул аст. баробарои худ занг зан ва бигзор ки ба ман пешниҳод кунанд. аммо агар ки онҳо идея надошта бошанд, ман худам ба ту идея дар ташкилоти Eagle FC пешниҳод мекунам. медонӣ, мо низ дар ин ҷо бизнес карда истодаем, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, ҷангваре ки нисбати Ҳабиб бадбинӣ дошт ва доимо нисбати ӯ ҳар гуна суханҳои бад мегуфт, ҳозир дар ташкилоти Ҳабиб баромад карда истодааст ва ин шахс Кевин Ли аст. ва вақте ки Ҳабиб идея гуфт, шояд ки ӯ реванши Тони ва Кевин Лиро дар Eagle FC дар назар дошт. умуман дӯстон, Тониро агар аз UFC ронанд, пас аниқ Eagle FC ба ӯ шартнома равон мекунад. а Тони ин пешниҳоди Eagle FC-ро қабул мекунад ё не, ин тамоман дигар таърих аст. ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.